салому алейкум дӯстон, бисёр клиентҳо мепурсанд дастанхӯрӣ, сатин, просин хеле чизо бисёр мепурсанд. Я дуконтон ёфтагем, дукони 166 ай тарафи пажарака дасти рост чорум қатор беҳад материал шумо метавонед хушрӯед. Агар ай тарафи пажарака биёед чорум қатор мешавад 166 дукон. дӯстон беҳад материал шумо материали вибри бисёр бо диққат тамошо кунед чӣ хеле материал шумо материали хушрӯ ҳамаш дастанхӯрӣ дастанхӯришо ай 30 сомон то 50 сомон бараш 280 то 3 метр чӣ хеле кӣ ман чанд бора метари харидагиам беҳад материалшон хушрӯ дукон бо ҳам сатинай ҳам просинай беҳад материалшон материали хушрӯ пахтаи тоза сатиношон ай 10 сом сар мешавад то 50 сомона доранд барошон ай 160 доне просинорам доранд просиношон ай 10 сом сар мешавад то 35 сомона доранд. ҳамаи намудаш ҳаст, ҳам детский ҳаст, ҳам колония ҳаст, ҳама намудаш ҳаст. чанд метре ки дар кӯред мебарам метавонам доставкаро ба ҳама ҷоро дорам. дӯстон касе ки бо адреса намеяд бо занг занед номерошон дод занг занед бо пурсед турам дорам барои дастархон ай 2 сомон сар мешавад 2 сом то 5 сом 10 сом ҳар намуда лекин дастархонашон беҳад вибршон бисёр оптман доранд. касе ки опт мегирад биёем бозор бо тамошо кунед пеш сатинишон хари дастархонашон беҳад вибршон